навбатпоӣ барои эмкунӣ дар муқобили бемории COVID-19 саҳнаи нав дар дармонгоҳҳои шаҳри Душанбе аст. пас аз вуруди вояи чиноии Синовак ба Тоҷикистон, шумораи довталабони эм гирифтан ба муқобили коронавирус ба маротиб афзудааст. аз дина то имрӯза беҳад муроҷиаткунандагон зиёд шудагиянд. дина 1173 нафар фаро гирифт ваксина. имрӯз то ҳозира 600 кас шудагиянд. табибон ба хонаҳо, масоҷид ва корхонаҳо рафта хоҳишмандонро дар муқобили коронавирус воякӯбӣ мекунанд. дар баробари мардуми оддӣ, аксари афроде ки хоҳиши гирифтани ваксинаро дар дармонгоҳҳо доранд, кормандони ниҳодҳои давлатӣ ва корхонаву муассисаҳои таълимист. Синовак гирифтем аз ҷумҳурии халқии чин ва мо ба фикрам кӯмаки башардӯстона равон кардам. дар тоҷикистон ҳамчунин воя ва ё ваксинаи AstraZenecаи тавлидоти Ҳиндустон ки қаблан низ ҳамчун кӯмаки башардӯстона ворид шудааст, воякӯбӣ мешавад. мутатсияҳои бисёртар ки дар Ҳиндустон пайдо шудагиаст, ҳиндуҳо бисёртар адаптатсия мекунанд ба ҳиндугӣ. мақсад ваксинаи худашона ба мутатсияҳои нави коронавирус бисёртар адаптатсия кардагиянд нисбат ба хитоиҳо. аммо афроде ҳам ҳастанд ки дар воякӯбӣ бар муқобили бемории COVID-19 бетафовутанд. ман бемор нестам ки вай бигирам. солимам. ягон ҷом дард намекунад, худо ва шукр. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки барои афроди аз синни 60 боло марҳилаи дуввуми ваксинзанӣ аз ваксинаи AstraZeneca идома дорад. таваҷҷӯҳи мардум низ ба ин масъала дигар шуда истодааст, зеро худи дирӯз дар як рӯз қариб зиёда аз 11 ҳазор нафар аз ваксина гузаронида шуда. вазорати тандурустӣ гурӯҳҳои сайёр таъсис дода ба ҷойҳои серодам ва корхонаҳо рафта ва сокинони хоҳишмандро дар муқобили коронавирус эм мекунанд. то ҳоло дар Тоҷикистон дар муқобили ин беморӣ бештар аз 150 000 нафар ваксин гирифтаанд.